Алейкум, модародо, тас модели зур гирифтагим 2022 A53 M52, неш A53, неш M52. Нархуш нақати памяташон қати оперативкошон дагим. Шумо телефон биёрем, болои сумтен алиш мекунем, метумтона. Шумо чи телефоне биёрем, алиш мекунем, болои сумтен хеле мешава. Бачо, лайкора бизанен, кадом канали мо нанам дурмага, лайкора бизанен. Ҳамунҷа нигоҳ кунед, сурати ман, сурати ман дорен, ҳам ай модел телефоно ҳастай. Душанбе Сити карта дорем, вилояти Хатлон доставка бесплатная. Бачо, лайкора бизанед, натарсем, бизанед ам лайко, ки ҳамин видеои нав нав мегирем, шумо намебуроя. Лайкора бизанем, белайк нарем, бачо, ки видеои нав нав минуспига боро омаде сая Москва, видеои нав нав мегирам, шумо намия. Бачо, ина Samsung Galaxy A53, A53 зури бад буда, ине ки гарани зур буда, ине ки чёткий буда, фасон буда, 128 гаша, бар буда, отпечаток экран да буда, телефон состояние зур. Samsung Galaxy A53 ана мира мегам. Ина иш Samsung Galaxy M52, ина иш M52, иш ҳам зури бад буда, иш 128 гаям, оперативкошон ба қуввата. Ина шумо телефон биёрем, болои сумтен алиш мекунем, метумтона. Лайкҳоро бизанем, бачо, видеои нав нав мегирам, дар шумо мия. iPhone 11, 12, 13, ҳамаи модели iPhone ҳастай. Номерои 907 89 18 18, вилояти Хатлон доставка бесплатная. Телефони 600 сима, 700 сима ҳам дорем, кадоми мақсад хонанда дар кора барои гапзанӣ дорем, хелиам 500, 600 сима дорем. Ина, бачаҳо, любой модели телефонҳо ҳастай. Номерои 907 89 18 18, вилояти Хатлон доставка бесплатная. Ина, бачаҳо, шаҳри Бохтар, телефонбозори кӯчаи Баҳор меган иҷора, бозори Фаровон, дукони 121. Боз телефонбозори кӯчаи Баҳор дорем, ай бозори аз 340 метр дур. Ина, бачаҳо, шумо чӣ телефоне биёрем, биёрен, алиш мекунем, метумтон. А 12, М12, А 51, А 21, ҳама модел ҳаст. Бачаҳо, лайкҳоро бизанед.